салом мегӯям ба бинандагони азизи радиои Озодӣ. Хуб, соат бо вақти прагадаву 4 дақиқа аст. Маъзарат барои он ки 4 дақиқа каме дертар шурӯъ кардем, вале умедворам ки шумо ба ҳар сурат моро интизор будед то ин ки сархатти хабарҳои рӯзро аз ман Шалои Гулхоҷа бишнавед. Хуб, азон фаромӯш накунед ки баъд аз 3 соат боз мо бо шумо мулоқот дорем дар барномаи хабарӣ дар пахши мустақим ва бозам дар Озодӣ видео, канали радиои Озодӣ дар YouTube. Хуб, 16 соли зиндагӣ осуда ба поён мерасад ва ё саргардонии модари 4 фарзанд дар Русия. гузорише дорем дар бораи он ки чӣ гуна занеро бо 4 фарзандаш баъди буду боши тӯлонӣ дар Русия мехоҳанд ба Тоҷикистон ихроҷ намоянд. Ин зан мегӯяд дар ҳоле ки РВП дорад ва ҳама санадҳояш қонунӣ буданд, аммо ба таври мармӯз иттилоъ дар бораи ӯ аз бойгонӣ тоза шудаву ӯро ба доштани ҳуҷҷатҳои тақаллубӣ айбдор менамоянд. худи ин зан боварӣ дорад ки мушкилоташ аз доштани ҳиҷобаш аст. хуб, даъват мекунем ки ин гузоришро ҳамроҳ бо мо дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соати дигар тамошо кунед. қадами ман эътилофи иҷрокунандаи вазифаи сарвазирии Арманистон Никол Пашинян бо дарёфти бештар аз 70% раи мардум дар интихоботи парлумонии ғайринавбатии рӯзи якшанбеи ин кишвар пирӯз шуд. дар ин бора комиссияи марказии интихоботии Арманистон баъди баршумории 100% баргаҳои рай хабар дод. ҳизбои Арманистони рӯ ба рушд ва Арманистони бо маърифат бо касби мутаносибан 8 ва 6% рай вориди парлумон шуданд. аммо ҳизби ҷумҳурихоҳи Арманистон ки дар гузашта ҳизби ҳоким буд ба парлумон роҳ наёфт. ин ҳизб натавонист 5% раи кофиро барои шомил шудан ба парлумон дарёфт кунад. Пашинян моҳи майи соли ҷорӣ баъди эътирозҳои саросарӣ дар Арманистон ба қудрат омад. миёнаҳои моҳи октябр вай аз мақоми сарвазирӣ истеъфо дод ва муваққатан иҷрои ин вазифаро бардошт гирифт. ибтидои моҳи ноябр президенти Арманистон парлумонро пароканда эълон ва фармонро дар бораи баргузории интихоботи ғайринавбатӣ имзо кард. ин фармон баъди он содир шуд ки парлумон 2 навбат натавонист сарвазири навро таъин кунад. Пашинян дар давраи раҳбарияш фурсат пайдо кард ки ҳамаи раҳбарони вилоятҳои кишварро иваз кунад, маъракаи зидди фасодро ба роҳ монад ва ҳаҷми даромади буҷаро аз ҳисоби андозҳо афзоиш бидиҳад. ҷонибдорони Пашинян бовар доранд ки вай тавассути парлумони назоратшаванда метавонад дар Арманистон ислоҳоте амалӣ кунад. Душанбек Зилолиев, ноиб сарвазири пешини Қирғизистон, дар доираи як парвандаи ҷиноӣ боздошт шудааст. дар ин бора вакили мудофиаи вай Учкун Каримов хабар дод. додгоҳ қарори ҳабси Зилолиевро содир кардааст. ёдрас мешавем нисбати Зилолиев бо моддаи истихроҷи ғайриқонунӣ айб эълон шуда буд. тафтишот мегӯяд вай қисме аз дороияшро дар эъломияш сабт накардааст. аммо Зилолиев ин айбҳоро рад мекунад. вай ҳангоми берун шудан аз толори додгоҳ рӯзи 9 декабр гуфт дороияшро пинҳон накардааст ва дар фурсатҳои наздик ҳуҷҷатҳоро дастрасӣ омма хоҳад кард. Душенбек Зилолиев дар ғайриқонунӣ додани иҷозатномаи истихроҷи кон гумонбар мешавад. ба иттилои мақомот вай ҳангоми ба ҳайси раҳбари Оҷонсияи давлатии геология ва сарватҳои зеризаминӣ кор кардан чунин иҷозатномаро додааст. баъди маросими савгандёткунии президент Сооронбой Ҷэймбеков дар таърихи 24 ноябри соли 2017 нисбати Зилолиев бо моддаи хабари бар дурӯғ дар бораи терроризм парвандаи ҷиноӣ боз шуд. моҳи октябри соли ҷорӣ додгоҳ ӯро шартан 3 сол аз озодӣ маҳрум кард. шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯло 5 узви як хонаводаро барои дуздии амволи мардум боздошт кардааст. як узви ин хонавода ҳангоми амалиёти боздошт ба корманди милиса бо корт ҳамла карда ӯро захмӣ кардааст. аммо дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ аз гуфтани ному насаби аъзои ин оила ва амволи дуздидашудаашон худдорӣ карданд. мақомоти полис 5 узви хонаводаро дар ҳоле боздошт карданд ки бархи сокинони шаҳри Кӯло аз он шикоят доранд хонаашонро бори дуюм дузд мезанад, аммо омилони ин ҳодиса ошкор намешаванд. ва ҳамчунин дар барномаи имрӯз аз барфу боди шадид дар бархе аз қисматҳои Амрико мегӯем ки наздик ба садҳо ҳазор нафарро бебарқ гузошт ва боиси таъхир ва лағви садҳо парвози ҳавопаймо шуд. дар ин бора мо як гузориши тасвирӣ дорем ки фикр мекунам барои шумо низ дидани ин навор ҷолиб хоҳад буд. хуб, ин танҳо чанде аз мавзӯе буд ки ман барои шумо қабл аз оғози барномаи хабарӣ иттилоъ додам ва хабару гузоришҳои аз ин бештар низ дар дасти мо ҳаст.
و چون روز نواغوز شده است و دنیا به اصطلاح در تحول است و ما حتما بعد از 3 ساعت دیگر با خبرهای تازه و با گزارش‌های جالب به نزد شما عزیزان برمیگردیم و مطمئنم که چون همیشه ما رو تماشا میکنید فراموش نکنید. برنامه ما ساعت 1 با وقت پراگ در آزادی ویدیو کانال رادیو آزادی در یوتیوب مستقیما پخش می شود. همینگونه ما رو در www.azadi.org نیز پیدا کنید و همچنین اگر فرصت داشتید سر بزنید به صفحه های رادیوی آزادی در شبکه‌های اجتماعی که اونجا نیز پر از خبر و گزارش‌های دیدنی و شنیدنی و خواندنی است. خلاصه ما بعد از 3 ساعت دیگر شما را منتظر هستیم.